мулоқоти судяи суди вилояти Суғд ва муовини якуми раиси суди ноҳия Бобоҷон Ғафуров бо донишҷоёни коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров санаи 3 май баргузор гардид. Судяи суди вилояти Суғд Бахтиёр Бобоҷонзода дар мавзӯъҳои терроризму экстремизм, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ, самаранок истифода бурдани сомонаҳои иҷтимоӣ, пардохти саривақтӣ маблағи барқи истифодашуда ва уҳдадориҳои шаҳрванд дар ин самт ва ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот дод. Муовини якуми раиси суди ноҳия Бобоҷон Ғафуров Фирӯза Ғайбуллозода ба аҳли иштирокдорон доир ба пешгирии зӯроварӣ дар оила ва оқибатҳои он, баробар ҳуқуқи зану мард, уҳдадориҳои волидайн дар назди фарзанд ҳангоми пошхӯрии оила ва уҳдадориҳои фарзанди аз 18 сола боло дар назди падару модар, ҳамкории волидайн бо муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва касби олӣ, тарбияи фарзанд дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва соҳибкас намудани фарзандон баромад кард. Дар анҷоми мулоқот донишҷӯён ба намояндагони мақомотҳои судӣ доир ба мавзӯъҳои матраҳ гардида ва дигар масъалаҳои ҳалталаб саволҳо дода ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. ҳамин гуна мулоқоти намояндаи суди вилояти Суғд ва муовини аввали раиси суди ноҳия Бобоҷон Ғафуров дар толори ҷамъияти шаҳраки Ғафурови ноҳия бо сокинони ҷамъияти мазкур баргузор гардид, ки дар он масъулин ва иштирокдорон доир ба тарбияи фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хизмат ба ватан модар, истифодаи самараноки қувваи барг ва саривақтӣ пардохт намудани маблағи он ва дигар масъалаҳои иҷтимоӣ маълумот доданд. Қудратло Раҳматлоев, Бузургнек Шоҳмаликов, Ахбор.